минтақаи хуррамдараи ноҳияи Шаҳристон яке аз мавзеъҳои хушобу ҳаво ва зебои кишвар ба ҳисоб меравад, ки ҳамасола ба ин ҷо махсусан дар фасли тобистон сокинони сершумор барои истироҳату фароғат меоянд. Ин минтақаи хушманзара ҳамчунин барои гузарондани машқҳои таълимии варзишгарон мусоид аст. мураббиёни намуди ҷудои ноҳияи Масчо тасмим гирифтанд таи чанд рӯз шогирдони худро дар ҳамин ҷо ба машқҳои таълимӣ фаро гиранд. пеш аз ҳама шукронаи тинҷу оромӣ ва соҳиб истиқлолӣ мекунем, ки барои мо варзишгарон тамоми шароитҳоро муҳайё карда истоданд. мо ҳар сол машқҳои дастаҷамъӣ мегузаронем дар ин манзараҳои зебо. бачаҳо дар ин ҷо ҳар як қадамаш қувва мегирад, нафаскашиш озод мешавад. 10 минут дар кӯҳ давидан баробари 2 соата 1 соата дар ҷои ҳамворӣ ба тамрин мегузарад. мо мехоҳем ки ҳамин машқҳои дастаҷамъиро сол ба сол мақсад рӯзаш зиёд кунем ва дар дигар шаҳру навоҳии вилояти Суғд биён дастаҷамъона ҳаминҷо як дастаи мунтахаби вилоят ҷамъ шуда дастаи яккашин анаминҷи барои мо як манзари хуб барои варзишгарони вилояти Суғд мебошад. ба гуфти мураббиён дар ин минтақаи хушобуҳавои кӯҳӣ роҳандозӣ намудани машқу тамрин аҳамияти зиёд дорад, зеро ҳам варзишгарон дар ин ҷо бо шавқу ҳавас тамрин мекунанд ва ҳам дар ин манзараи дилрабо истироҳату фароғат менамоянд. мо дар ин ҷо бисёртар ба бачаҳо машқҳои техникию тактикии онҳоро ба онҳо меомӯзем, ки барои паҳлавонои мо хело чақонӣ лозим аст ва бисёр дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонии осиёвӣ мебинем, ки паҳлавонои мо дар ҳамин масъала хело суст баромад мекунанд. намуди гӯштини ҷудо намуди олимпӣ мебошад ва мақсади мо ин паҳлавонои наврасро тарбия карда ва умед дорем, ки ба бозиҳои байналмилалӣ ва бозиҳои олимпӣ сафарбар намуда шарафи миллати азизамонро баланд бардорем. варзишгарон аз ин иқдоми мураббиён бисёр болида рӯҳанд, зеро онҳо таи 4 рӯзе ки дар ин ҷо буданд бо шавқу завқи зиёд тамрин намуда дар баробари ин ба бозиҳои шавқовар кӯҳгардӣ ва истироҳат машғул шуданд. онҳо иброз медоранд, ки мехоҳанд ҳамасола ба ҳамин гуна минтақаҳои хушобуҳаво омада маҳорати хешро боло бардоранд. тӯли 2 сол мебошад, ки дар ин машқи ҷудо машқ мекунам. имрӯз ман хурсандам, ки дар ин ноҳияи Шаҳристон омадаем. мо дар ин ҷо ҳам машқ мекунем, ҳам истироҳат мекунем. оянда кӯшиш мекунем, ки машқи тамринҳои худро зиёд карда дар мусобиқаҳои олимпӣ ҷойҳои намоён гирем. дар ин ҷо мураббиён кӯшиш ба харҷ доданд, ки дар як рӯз 2 маротиба ба варзишгарон машқу тамрин диҳанд. онҳо усулҳои гуногуни ҷудоро ба шогирдони худ омӯзониданд ва ба варзишгарон тавсия доданд, ки таи чанд рӯзе ки дар ин ҷоянд бояд бештар тамрин карда бадани худро обутоб диҳанд, зеро машқу тамрин намудан дар ҳавои тоза ва ин минтақаи кӯҳӣ бисёр фоидаовар мебошад. мо тӯли 4 рӯз аст, ки дар машқҳои дастаҷамъӣ ҳастем ва устодонамон умедовҳо ба мо хело нозукиҳои ҷудоро омӯзонданд. дар ин боду ҳавои ноҳияи Шаҳристон мо кӯшиш мекунем, ки ба мусобиқаҳои дар пеш истода сахт кӯшиш кунем ва ҷоизадорони мусобиқаҳои дар пеш истода шавем. ҷудо як навъи варзиш аст, ки бисёр мухлисони зиёд дорад ва ҳам шавқовар аст ва варзиши дӯстдоштаи ман аст. мураббиёни ҷудои вилояти Суғд тасмим гирифтанд мин баъд низ ин гуна машқҳои дастаҷамъонаи таълимиро бештар ба роҳ монда малакаи маҳорати варзишгаронро боло бардоранд ва дар рушди намуди ҷудо дар кишвар саҳмгузор бошанд. бинандаҳои азиз, дар ҳақиқат ин тасмими сармураббии наврасони вилояти Суғд оид ба ҷудо бисёр муҳим ва саривақтӣ мебошад, зеро дар ин табиати зебои нотакрор вақте ки кӯдакону наврасон ба тамрин фаро гирифта мешаванд, албатта онҳо кӯшиш мекунанд бисёр чизҳоро омӯзанд ва дар ин минтақаҳои зебо ҳам ба варзишгарон тамрин нишон медиҳанд ва ҳам онҳо таи чанд рӯз дар ин ҷо истироҳату фароғат мекунанд. ин иқдом онҳоро болида рух месозад ва мин баъд кӯшиш мекунанд бештар тамрин карда дар мусобиқаҳо маҳорати хуб нишон диҳанд ва парчами азизи кишварамонро дар мусобиқаҳои бонуфуз боло бардоранд. гузориши Абдурашид Раҳимӣ аз ноҳияи Шаҳристон барои барномаи хабар.